салом, як хабар. Дар Тоҷикистон арзиши ваколатнома оид ба ҳуқуқи истифода ва ё ихтиёрдории мошин ду баробар зиёд мешавад. Дар асоси лоиҳаи тағйирот ба қонун дар бораи боҷи давлатӣ минбаъд пешниҳоди ваколатнома ба фарзанд, ҳамсар, падару модар 50% нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне 37 сомонию 50 дирам хоҳад буд. барои бародару хоҳар, набира, бобою бибӣ ҳаққи ваколатнома то як нишондиҳанда ё 75 сомонӣ боло меравад. барои дигар шахсони ҳуқуқию воқеӣ то 4 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне то 300 сомонӣ боло бурда мешавад. арзиши ҳуқуқи ихтиёрдории мошин то 30 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, яъне 2250 сомонӣ зиёд карда мешавад. тарофаи Суперпро аз Змобайл 35 гигабайт интернет, 300 дақиқа дар дохили шабака, 200 гигабайт интернети шабона ва имкони интихоби якбора 2 супернеро. имкони тамошову тамос ҳама дар як тарофа. пайваст шав ва аз алоқаи баландсифат баҳра бар. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.